ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародари азиз, хуш омадед ба канали мо. бародаро, дар навори имрӯза мошинои фурӯшиянд, мошинои арзони қимат аз шаҳру ноҳияҳои тоҷикистонам баҳри шумо омода кардагем. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо аз шумо ҳамиқа хоҳиш ядона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. бародарое ки дар ватсап мо мошинои фурӯширо роӣ ки иншоалло мо пагаҳ мепартоемаш, пагаҳ ҳамиғотӣ дар канал мешавад. худо нигаҳбонтон бошад. дар шумо чизе маъқул бошад дар комментария бинависед, мо баҳри шумо пешкаш мекунем ва шумо чизе фурӯшӣ дошта бошед ҳатман ватсап ман дар рӯи экран номром равон кунед. мо иншоалло баҳри харидоро пешкаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран. худо нигаҳбонтон бошад. видеоро то охир тамошо кунед. Hyundai Grand Starex соли баромадаш 2017 солаи сӯзишворӣ дизелни бародаро объём мотораш 2.5 коробка передачи автоматаи мошин қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нархша 300 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. ҳамаш 100% мошин навай. ина бародаро дроншон бинед, салоҳош ҳамаш созанд, ягон камбудӣ надорад. нархша 300 000 сомонӣ мега гуфтем, бо савдо карда мешавад. растамошка кагиай. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Mercedes-Benz S-Class соли баромадаш 2007 солаи сӯзишвории бензини холия, кузов седанай, объём мотор 5.5 коробка передачи автоматай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 155 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мошин ягон камбудӣ мега надорад, ҳамаш 100%. ина мошина бародаро худтон бинед. 155 000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат занг занед. Mercedes-Benz E-Class соли баромадаш 2012 солаи сӯзишворӣ дизелни бародаро объём мотор 3.5 коробка передачи автоматай, мошин навай, пробегаш 28 000 ай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 352 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. номрошам беҳад аҷоибанд. мошинам беҳтарина, ягон камбудӣ надорад. нархша 352 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Toyota Land Cruiser Prado соли баромадаш 2012 сол, сӯзишвории бензини холия, объём мотор 2.7 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб ҳаст, ба як даст гаштагия мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 285 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, занг занед, бо савдо карда мешавад. касони харидор бошед, марҳамат ина рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мега ягон камбудӣ надорад, ҳамаш 100%. BMW 3 соли баромадаш 2009 солаи сӯзишвории бензини холия, кузов седан, объём мотор бародаро 2 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 112 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. салонш кожния бародаро, мултирул дигар чизо ҳама чизша дорад. касони харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин хубай мега, ягон камбудӣ надорад. марҳамат занг занед. Toyota Avensis соли баромадаш 2006 сол, сӯзишвории бензини холия, кузов ранги караван ворай бародаро, объём моториш 1.8 коробка передачи механикай. мошин ай вагон наафровардагия. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 75 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. растамошка кагиай. номрош транзит задагиам бародаро, мегирӣ, фақат документ мекунӣ, ҳайш мекунӣ. касоне ки харидоре, марҳамат рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинаи 75 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Kia Rio соли баромадаш 2019 солаи бародаро, сӯзишвории бензинай, кузов хачибегай, объём мотор 1.6 коробка передачи автоматай. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад мега. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 147 000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мошина ина бародаро худтон бинед аз сурат, ҳамаш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. мошинам хурӯшдагӣ надорад.
нархи 647,000 сомонӣ бо савдо мешавад. Касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Дайво Матиз, соли баромадаш 2006 сол аст. Сӯзишворӣ бензини холия, кузов хачибегай, объем мотор 0,8 бародар, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. як даста 12 сол гаштагиай бародаро. нархша 33,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. мошин ягон камбудӣ надорад, фақат ба як даст гаштагиай. марҳамат, занг занед. Toyota Camry, соли баромадаш 2010 сол аст. сӯзишворӣ бензини холия, кузов седана, объем мотор 2.5, коробка передачи автоматай. мошин задагӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 131,000 сомонӣ мега ки рулаш клёнкааш кандагӣ нестанд. ҳамаш пачкай бародаро. касоне харидор бошед, занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. задагӣ, пусидагӣ ягон чӣ надорад. мошин нава, ягон камбудӣ надорад. 131,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. растамошка кардагиай. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Zafira, соли баромадаш 2007 сол аст. сӯзишворӣ бензини холия, кузов каравана, объем мотор 2.2, коробка передачи автомат бародаро. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. соҳиби мошин Насим. мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад мега. ина бародаро, мошин дар шаҳри Кӯлобай. нархша 65,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат, занг занед. грузовик Zilya 131, соли баромадаш 1990 сол аст. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. ин ҳамаи чизҳои лозимиш дар рӯи экран навистагиай бародаро. нархша 65,000 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ҳама бортавой, ҳама борташ ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. газ қатъиян меравад. касоне ки конкретни харидор бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин зил дастрас кунед. марҳамат, занг занед бародаро, зила аз даст надиҳед. BMW X5, соли баромадаш 2009 сол аст. сӯзишворӣ бензин, объем мотор 4.8, коробка передачи автоматай. срочно фурӯхта мешавад мега мошина. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 140,000 сомонӣ мега ки беҳтарин мошинай. 140,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. ина бародаро, мошина сурат шавад. даруни мошина ва ҳамаи состоянии мошина худтон бинед. бо бештар маълумотро ба телефон қатъӣ занг занед, аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Astra H, соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишворӣ дизелия бародаро, кузоваш каравана, объем мотор 1.9, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега. полния, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. растамошка кардагиай бародаро. нархша 48,500 сомонӣ мега, бо савдо карда мешавад. ина мошина бародаро худтон бинед. мошин аҷоиботай мега, ягон камбудӣ надорад. 48,500 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. касони харидоре, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra K, соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишворӣ бензин, кузов хачибегай, объем мотор 2.2, коробка передачи автомат. мошин аҷоиботай мега, ягон камбудӣ надорад. 43,000 сомониш мега, бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад. мошин тозаҳа, ягон камбудӣ надорад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. марҳамат, занг занед. Opel Astra F, соли баромадаш 1995 сол. сӯзишворӣ бензин, газ, кузов седанай бародаро, объем мотори 1.6, коробка передачи механикай. мошин тозаҳай, ягон камбудӣ надорад. мотор ҳамаш, салонаш ҳамаш тозаҳай. қарор дорад дар ноҳияи Конибодон. нархша 33,000 сомонӣ мега ки бо мега биё айпешӣ гап мезанем. 33,000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz S-Class,
соли баромадаш 2015 соли бародаро 2015. сӯзишворӣ бензин, кузоваш седанай, объем мотор 5, коробка передачи автоматай. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш қимати созай бародаро 449 000 сомонияй бо савдо карда мешавад. касоне ки харидори марҳамат занг занед. ҳазор раҳмат бародарои азиз ки видеои моро то охир тамошо кардед. худо нигаҳбонтон бошад. аз шумо мехоҳиш 1 дона лайка подписатсияро фаромӯш накунед.